ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат, мо ба шумо як ширкати боронок тавсия медиҳем. ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. адреси ширкат дар метро Котельник. марҳамат, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубен, як бор дигар хушомадед ба канали мо Арзон Теҷе. широна 1 июли мо дар Навор имза хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Пистамазор гуфтаги. дӯстони азиз, 3 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 3 сотиқ заминай. нархи хона бордоро 260 000 сомонӣ мега. ина марҳамат бордор, дарони хонаро бинед. дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Пистамазор, Обусфед гуфтаги ки пастаяни ҳастай. дар наздикии хонашон мактабу магазину балниста ҳастай бордоро. нархаш 260 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибхона 907 69 26 66. ба ҳамин рақамҳои дӯстон дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, барои реклама кардан, марҳамат кунед дар ватсаби мо +7 906 095 56 86. дар ин ватсап сурат гирифта маълумот пураш роӣ кунед. иншоалло реклама карда дар ноҳои оянда фурӯхта медиҳем хонаҳои шуморо. лайкҳоро бизанед, дар экран подписатсия кунед. раҳмати калом барои дастгирии беҳтаринтон. ва дӯстони азиз, дуюмин хонаи фурӯшимон дар Навори имза хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, деҳаи Каламанора гуфтаги. ҳавли нав бо хирси пухта сохта шудааст. шкатурка даруну берун шудагӣ оби нӯшокӣ ҳам дорад. ҳавли аз 2 хона ва 1 калидор иборат буда мебошад, яъне ки ҳавли дар кӯчаи ҳошимзода гуфтаги. дӯстон, яъне ки пешина Каламанора, баъди мағозаи Рустамбек. дар ватсап метавонед нависед. дар хона дӯстон 1 сотиқ замина. нархи хона 210 000 сомонӣ мега. рақамҳои ватсапаш 980 00 97 97. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, сеюмин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод, деҳаи Себистон гуфтаги бародаро. хона аз 4 дар хона иборат буда ва масоҳати заминаш 10 сотиқ замина. дӯстони азиз, хона дидесеха бародаро, яъне ки коробка мебошад. ина даруни хонара бинед. нарша срошна фурӯшӣ 100 000 сомонӣ мега. хона подвал ҳам дорад. нашоди обу светиш ҳиҷи гуфтагӣ нестай. касоне ки аз ноҳияи Тоҷикобод хонахар бошед, коробка 4 дар хона 10 сотиқ замин бо нархи 100 000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, дар ватсапашон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро бизанед ва дар экран подписатсия кунед. иншоалло ки ҳама рӯз дар ин канал хонаҳои арзона ва ҳавлиҳои фурӯшия барои шумо реклама мекунем. дӯстон, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, ҷамоати Чорбоғ ва деҳоти Ҷангалак, яъне ки ҷамоати деҳоти Чорбоғ, деҳаи Ҷангалак. 3 дар хона мебошад. ина марҳамат, даруни хонаро бинед бо диққат, чӣ хел фасони хушрӯй.
масоҳати заминаш дӯстони азиз 6 сотик замин аст. Нархаш 270 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибхона 942 64 64. марҳамат муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, панҷумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Маърифат гуфтагиат. дӯстони азиз, 3 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 3 сотиқи замин аст. оби свет гуфтагие ки мушкилӣ нест. ҳаммом дар даруни хона, ҳоҷатхона, амборхона гуфтагие дорад. дӯстони азиз, кухнию аловхона яъне ки ҳамаи чӣ дорад. гирду атрофи хона маҳкамай. нархи хонара 190 000 сомонӣ мегӯяд. гуфтагие ки илтимос беҳуда занг назанед. рақамҳои соҳибхона 801 05 77 77. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, марҳамат касоне ки дар комментария гуфтагӣ буд ки акай арзонтеҷа аз шаҳри Бохтар замин ба навор бигӣ. марҳамат, замини фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Пешина, Қурғонтепа яъне ки Стахоно гуфтагие охири ғайрат. масоҳати заминаш дӯстони азиз 4 сотиқи замин аст. нархи хонара 150 000 сомонӣ мегӯяд. дар наздикии хона мактабу магазин ҳастад. аз роҳи калон 100 метр дур мебошад гуфтагие. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои +7 ватсап дорад ва тариқи ватсап дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон замини фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи Вахш, совхози Вахша қарор дорад. масоҳати заминаш 8 сотиқ замин аст ва фундаменти хона рехтагӣ ҳастад. нархи замина дӯстони азиз 60 000 сомонӣ мегӯяд. камтараки дигар боз савдо мешавад. рақамҳои барои тамос 201 11 80 80. марҳамат дӯстон, муроҷиат. дӯстони азиз, касоне ки моро ба нияти хонахарид тамошо карда иста бошанд, худованди меҳрубон як хонаи беҳтарин, як хонаи арзонро насибшон бигардонад. хоб дӯстони азиз, подписатсия сакунед. иншоалло ма боҳадон аз ҳамаи канали ма ягон рӯз хонаи арзона худат яъне ки мехарӣ. худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. дӯстон, хайр.